маҳина исҳоқова соли 2022 дар даври ҷумҳуриявӣ озмуни фуруғи субҳи доноии китоб аст ҷойи ифтихориро соҳиб шуд. ин хонандаи қирғизтабор дар озмуни мазкур бо забони тоҷикӣ иштирок карда беш аз 1000 байт аз ашъори шоирони тоҷик аз ёд гуфт. маҳина имсол дар синфи шашум таҳсил дорад. ӯ дар деҳаи санҷидзори ҷамоати деҳоти лоҳутии шаҳри конибодом таваллуд шуда, дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15-и деҳаи маданияти ҷамоати деҳоти кӯҳандиёр мехонад. роҳбари синфаш ҳилола рӯзиева ки тоҷик аст, лаёқату дониши ӯро дида маҳинаро ба шогирдӣ гирифт ва ба ин озмун омода кард. муаллима аз рӯи адабиёти тавсиявӣ китобҳои даркориро пайдо карда бо хонандааш якҷоя мехонданду шеъру достонҳояшро аз ёд мекарданд. натиҷаи кори онҳо самар дод ва маҳина соҳиби сертификати ин озмун шуд. китоб хондан ба шавқу рағбатам хеле бисёр шуда буд. яку дунда ин хел бисёр китоб намехондам. аз синфи сеюм сар карда бисёр китобҳо хондам. ба китобхонаи шаҳри конибодом рафтам ва аз онҷо китоб харида ёки гирифта хонда синфи чорум шудам ва иштирок намудам. ва соли якум то даври ҷумҳуриявӣ рафтам ва дар даври ҷумҳуриявӣ ҷойҳои ифтихорӣ яъне ҷойи ҳафтумро сазовор гаштам ва аз вазири Раҳим Саидзода сертификат гирифтам. бо пайравӣ ба маҳина хонандагони дигари тоҷику қирғизтабори мактаби деҳа низ мехоҳанд ба чунин озмунҳо раванд, зеро ин хонандаи фаъол роҳи онҳоро ба сабқатҳои ҷумҳуриявӣ кушод. ин аст ки имсол 10 хонандаи мактабе ки маҳина дар он таҳсил мекунад дар озмуни фуруғи субҳи доноии китоб аст иштирок карда истодаанд. исҳоқова маҳина омӯзгораш умурзоқова шаҳноза то синфи 4 таълим додам. маҳинаҳом бисёр завқ забон адабиёт тоҷик буд. завқаш бисёр китоб хондан, яъне китобхонава аъзо шудан. ино мӯлтар китоб мехонад. духтари қирғиз бошада дигар забона ёд гирифтан, забони тоҷикӣ, забони русӣ омӯзад, забони англисӣ. завқаш бисёр. маҳина аз ин ҷоизааш қонеъ нест ва мехоҳад забону адабиёти тоҷикро бештару беҳтар аз худ карда дар оянда ҷойи аввалро сазовор шавад. дар баробари ашъори адибони тоҷик ӯ ба адабиёти қирғиз низ таваҷҷӯҳ дорад ва бо ин забон шеъру достонҳо медонад. озмун ба ман хеле таъсироти нағз дод, чунки яктон ман шеър аз ёд накардам, дигарон ҳам хеле зур шеър хонданд. ман ба онҳо нигоҳ карда ба худам бисёр чизро гирифтам. маҳина ва омӯзгоронаш тасмим доранд ки бо истифода аз донишу таҷрибаи ӯ аз иштирокаш дар даври ҷумҳуриявии озмун ӯ хонандагони дигарро раҳнамоӣ намуда барои ҷалби ҳамсолонаш ба омӯзиш ва фаъолият дар корҳои ҷамъиятиву озмуну олимпиадаҳо машғул шавад. худаш мехоҳад ки пас аз хатми мактаб муаллимаи фанни забон ва адабиёти тоҷик шуда кор кунад. аз дарс ба хона меравам, аввал ба модару бибиҷонам салом дода, баъд корҳои хонаро иҷро карда, баъд аз он ба дарскунӣ менишинам ва 1 ё 2 соат дарс тайёр мекунам. баъд дар вақтҳои иловагиам шеър аз ёд мекунам. деҳаи санҷидзор дар марзи тоҷикистону қирғизистон ҷойгир аст. дар ин деҳа айни ҳол наздики 1000 нафар истиқомат мекунанд ки тақрибан 90% аҳолиро қирғизтаборон ташкил медиҳанд. ба гуфтаи Бурҳониддин Ҷаборӣ, сардори риёсати маорифи шаҳри Конибодом, дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15 фарзандони тоҷикону қирғизҳо таҳсил мекунанд. таълим бо забони тоҷикӣ бар роҳ монда шудааст. шогирдони таълимгоҳ ба мисли дигар хонандагони мактабҳои шаҳр дар чорабинӣ ва озмунҳои мухталиф ширкат меварзанд. омӯзгорон давоми фаъолияти кории худ садҳо шогирдро таълим доданд ва бори миёни онҳо баҳс вобаста ба миллат набуду нест. маориф имрӯз яке аз сиёсатҳои афзалиятноки давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон маҳсуб меёбад. дар шаҳри Конибодом имрӯз зиёда аз 55 муассисаҳои таҳсилоти миёнии умумӣ фаъолият доранд ки аксар мактабҳои тоҷикзабонанд, лекин дар баробари он дигар мактабҳо аз ҷумла мактаби қирғизӣ низ фаъолият дорад. дар баробари дигар мактабҳои тоҷикзабон ба мактаби қирғиззабон низ таваҷҷӯҳи махсус дода мешавад, зеро ин ҳамсоягӣ ба мо имконият додааст ки ин ду қавм дар паҳлӯи ҳамдигар имрӯз дӯстона
و در حسن همدیگرفهمی کار و زندگی کنند. فرزندان آنها امکانیت دارند که در مؤسسه‌های تعلیمی تحصیل نمایند. бино ба маълумоти расмӣ ҳоло дар ҷумҳурии тоҷикистон беш аз 56 000 қирғизтаборон зиндагӣ мекунанд. онҳо асосан дар ноҳияҳои лахш, мурғоб, спитамен, ҷабор расулов ва шаҳрҳои конубодому исфара истиқомат доранд.